салом ба бинандагони азизи озодӣ. Сархати хабарҳост манзуратон ва дар чанд дақиқае ки дар ихтиёр дорем аз он хоҳем гуфт ки шаҳрвандони Русия, Афғонистон ва Эрон аз ин ба баъд имкон доранд визаи сафар ба Амрикоро аз душанбе дастрас кунанд. Пешниҳоди ваколатдори рус: муҳоҷироне ки ҳамсари рус доранд барои қонуншиканиҳои сабук аз кишвар ронда нашаванд. Арабистони Саудӣ Амрикоро аз хатари ҳамлаи эҳтимолии Эрон огоҳ кардааст ва вазъи муҳоҷирони тоҷике ки баъди бад шудани шароити кор дар Русия ба Қазоқистон рӯ овардаанд. ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Русия хостааст муҳоҷироне ки ҳамсари рус доранд барои қонуншиканиҳои сабук аз ин кишвар ронда нашаванд. бино ба гузориши хабаргузории Интерфакс, Татьяна Москалкова пешниҳод кардааст ки барои ин гурӯҳи муҳоҷирон бояд ба ҷои депортатсия ягон ҷазои дигар пешбинӣ кунанд. Ба ин восита ба гуфтаи ӯ мешавад пеши роҳи ҷудошавии оилаҳоро гирифт. пешниҳоди омбудсмен дар як ҳамоише дар мавзӯи занон дар Русия садо додааст. Москалкова гуфтааст занони зиёде ба ӯ муроҷиат мекунанд ки шавҳарони муҳоҷир доранд ва мехоҳанд дар чунин ҳолатҳо барои ҳифзи оила ба онҳо кӯмак расонида шавад. ба таъкиди омбудсмени рус гоҳҳо муҳоҷирони ихроҷшуда бо ҳамсаронашон кишварро тарк кардаанд. ҳамасола дар Русия ҳазорҳо муҳоҷир аз Осиёи марказӣ аз ҷумла аз Тоҷикистон бо шаҳрвандони Русия издивоҷ мекунанд. бо афзоиши таҳримҳо алайҳи Русия ва тангтар шудани иқтисоди ин кишвар, баъзе аз муҳоҷирони тоҷик ки шароити кору зиндагиашон мушкил шуд ба Қазоқистон рӯ овардаанд. муҳоҷирон мегӯянд ба фарқ аз Русия дар ин ҷо маблағи камтар меёбанд, аммо бартариаш ин будааст ки таъқиби пулис ва фишорҳо дар Қазоқистон кам будааст. муҳоҷирони тоҷик дар ин кишвар дар гурӯҳҳои мессенҷерӣ ҷамъ омадаанд ва барои дарёфти кор ва ё пешомадани мушкиле ба ҳамдигар кӯмак мекардаанд. хабарнигори радиои Озодӣ зимни сафар ба Қазоқистон бо чанде аз ин муҳоҷирон суҳбат кард ва шумо метавонед ин гузоришро имрӯз дар барномаи ахбори Озодӣ бубинед. се мақоми Амрико гуфтанд ки Арабистони Саудӣ дар ихтиёри онҳо иттилоеро гузоштааст ки нишон медиҳад эҳтимол Эрон барои ҳамлаи ногузире ба ин шоҳигарӣ дар Ховари Миёна омодагӣ мегирад. нигаронӣ аз ҳамлаи эҳтимолӣ дар замонест ки ҳукумати Ҷо Байден раиси ҷумҳури Амрико Эронро барои саркӯби тазоҳургарон ва фурӯши паҳподҳо ба Русия барои истифода дар ҷанги Украина сахт танқид мекунанд. дар баёнияи расмии шӯрои амнияти миллии Амрико рӯзи 1 ноябр омадааст ки Амрико аз ин таҳдиди эҳтимолӣ нигарон аст ва барои дифои шарикону манофеаш дар минтақа худдорӣ нахоҳад кард. як мақоми амрикоӣ тасдиқ кардааст ки иттилои Арабистони Саудӣ вуҷуди таҳдиди воқеии ҳамларо нишон медиҳад ки мумкин аст ба зудӣ ё то 48 соат сурат бигирад. ҳукумати Эрон, Арабистони Саудӣ ва дигар рақибонашро ба барангехтани тазоҳуроти саросарии зидди ҳукуматӣ дар Эрон муттаҳам карда, вале далелҳои мушаххасе наовардааст. сафорати Амрико дар Тоҷикистон эълон кард ки шаҳрвандони Русия, Афғонистон, Эрон аз ин ба баъд имкон доранд раводид ё визаи сафар ба Иёлоти Муттаҳидаро аз душанбе дастрас кунанд. аксаран ба шаҳрвандони кишварҳое пешниҳоди раводид шудааст ки сафорати Амрико дар он ҷойҳо ё фаъолият надорад ё додани раводидро маҳдуд кардааст. Амрико дар Эрон сафорат надорад ва сафораташ дар Афғонистон баста шудааст. дар Русия пас аз оғози ҷанги зидди Украина корашро маҳдуд кардааст. сафорат гуфтааст сар аз 1 ноябр шаҳрвандони ин кишварҳо ҳақ доранд ба ҷуз аз визаи корӣ барои дастрас кардани визаи ғайри муҳоҷиратӣ дар душанбе муроҷиат кунанд. сафорати Амрико мегӯяд фаъолияти худро дар Тоҷикистон барои пешниҳоди виза васеътар кардааст. ва акнун қурби асъор барои имрӯз. Бонки Миллӣ имрӯз 2 ноябр 1000 рубли русиро 162 сомонӣ, 1 долларро 10 сомониву 21 дирам ва 1 евроро 10 сомониву 15 дирам таъин кардааст. қурби асъор дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад ва пули шуморо метавонанд бо қимати дигаре иваз кунанд. бинандаи азиз, сархати хабарҳоро инҷо ба поён мебарем ва шуморо 3 соат баъд дар нашри нави ахбори Озодӣ интизорем. барномаро аз даст надиҳед.